вобаста будан аз масалан ҳамин нашамандиву қиморбозиву майзадагӣ ин беморӣ аст? Инро беморӣ гуфтан мумкин ё ин ки ин одат аст? Якум ин беморӣ аст. Барои чи беморӣ аст? ҳар як беморӣ афзоиши худаш дорад. Масалан гирем бемории орви грипп, анамун афзоиши худаш дорад. Аввал масалан гули мо дард мекунад, баъд сулфа пайдо мекунем, баъд насмарк, баъд ина омада мерисем мегӯем мо касал шудем, бемор шудем. Ин ҳамин ҳам ваям вобастагиам афзоиши худаш дорад. Вобастагӣ 4 сфераи одамизота мегирад. 4 самта. Самти ҷисмонӣ, физиологический, самти рӯҳонӣ, психологический, самти ҷамъиятӣ, социалӣ и самти ахлоқӣ, духовнӣ мегӯем. Ин ҳамин 4 самта мегирад. Ин ҳар як самти худаш ба афзоишаш аст. Якум стадияш организми одам вай дорад, муҳофизати худ дорад. Яъне когда вақте ки менӯшад мая, ина дарди сар пайдо мешавад, дарди шикам, диарея, ҳама чи и вот организм мегӯяд ки накун. То есть защита. Дуюм бор мехӯрад ки защита гум мешавад. Ин дуюм стадия афзоишаш. Ин ҳамин хел 4 стадия дорад. Чорум стадияш ин разрушение мегӯем, разрушение организма. Полностью ҷисмонӣ вайрон мекунад. Психологически ҳам самти худаша дорад. Яъне якум мегӯем равнодушие, бетараф, бепарвогӣ. Яке мезанад пешаш ба ягон наркотик, яке май мезанад, бепарвогӣ мекунад бача. Агар яке худаш зад, ина баъд интерес пайдо мекунад, хоҳиш пайдо мекунад, шавқ пайдо мекунад. Ина баъд дуюм бор мезанад, одат мешавад ба вай. Вақте ки нест май, вақте ки нест наша, ӯ шахс комплекс пайдо мекунад. Наметавонад фикри худро баён кунад, наметавонад дар хона бо модар, бо падар, бо ҳамсар суҳбат кунад. Фақат ҳолати агрессия, хафа мешавад тез. Ин ҳамин чизо бисёртар мебарад. Ина самти агар ҷамъиятиша гирем, нулевой стадияшанда шахсе ки оли вобаста нест, окружени ӯ, ҷамъияти ӯ, шахсони дарсхон, мактаб хон, там коргар, унам якум стадияш ба баъд уже вобаста шуда одам интерес намешавад ки тема одам. Яъне муҳити вай аллакай дигар мешавад. Он муҳите ки аввал дошт барои вай аллакай шавқовар не, аҷоиб не. Аҷоиб не. Муҳити вай фақат шахсоне ки вобастаанд. Ахлоқиш бигирем агар шахси вобаста набуда ӯҳдадорие мегирад худаш ба кор меравад, ӯҳдадорӣ пеши фарзанд, пеши модар, пеши ҳамсар, ҳамаш ба ӯҳдадор аст. И вақте ки вай вобаста мешавад, якумин гум мекунад ин ӯҳдадорие гум мекунад, меҳра гум мекунад, эҳсосота гум мекунад. Он чизе ки мо таваллудан дода шудааст аслан, ҳамон чизо гум мешавад ососта. Ин ҳамин стадияҳоро мо дида истода, мо мегӯем ки ин беморӣ аст.